салом алайкум дӯстони азиз. Абзори майдак, абзори кӯтоҳ, маълумоти мухтасар дар бораи Samsung Galaxy A35. Samsung Galaxy A35 памяти 8/128 гигабайта мешавад ва памяти 8/256 гига мешавад. Конечно, нархошон вобастаи памятошон баланд, паст, қимати арзон мешаванд. Яъне телефон Samsung Galaxy A35 аввал ай коробкаш сар мекунем. Дар дарини коробкаш чӣ дорад? A35 дар дарини коробкаш Samsung где-то 2.5-3 сол мешаванд. Дар дарини коробкашон фақат якта кабел доранд, кабели Type-C. Кабели Type-C чӣ гуфтани гап? Ҳар тарафш Type-C мана бинед. Як документ дора, хай документи дар кор нестай. Кабел Type-C дора ки ҳар тарафаш Type-C, ҳами тарафаш Type-C мешава. Барои ёра блоки отдельно харидорӣ мекунед. Ай любой магазин харидем, блокшо отдельно харидорӣ мекунед. Дар дарини комплектш фақат хел якта кабел дора ва как обычно якта дига скрипка барои сим-карта бировардан дора. Хоб, ҷои сим-карташ боша аз тарафи боло ва ду сим-картага мешава. Мана ҳам аи тарафш метавонед сим-карта монед, ҳам аи тарафш метавонед сим-карта монда кор карда истифода баред. Так, Samsung Galaxy A35 камераи основнояш 50 мегапикселе ва камераи фронталияш боша 16 мегапикселе ва озмаш кунам нишон метавонам ки чӣ хел сурат мегирад, чӣ хел запис мекунад телефон. Мана ин телефон боша, так, як дақиқа бахшиш. Хоб, ин телефон боша основной камераша, камераи мисол основнояш ва ин боша камераи фронталияш. Ихтимол бинед ва бобинед ки чӣ хел камера мекунад. Телефон 120 Гц экранаш кор мекунад. Мана ихтимол бинед ки чӣ хел плавный экран кор мекунад. Мана плавный экран кор мекунад. Отпечатки палец боша дар болои экран мешавад телефонро. Ва батарейкаш как обычно 5000 мАч стандарт, ҷои зарядчак боя дига мегум Type-C. Основной камера 50 мегапиксел, дополнительная камераш 12 мегапиксел ва ахирон камера семис боша 2 мегапиксела ташкил мекунад. Ва ногуфтанам омад телефон дуни обда кор мекунад ва оз мо тест мекунем мебинем ки дар қадам телефон кор мекунад ё ки не. Ва бинен телефон 100% кор кардааст. Мана телефон 100% кор кардааст ва дуни обда меандозем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Мана дуни обда андохтем. То чанд хайра бигӯен, ҳама хел тест карда ба шумо шода метавонам дар видео вақт камай барои ка 15-20 секунд мемонем, мегирем ва аз сари нав месандем ки телефон кор мекунад ё намекунад. Мана телефон 100% кор кардааст. Ягон камбудӣ надорад. Даже камераш метавонад камера мекунад. Агар музика мониянд, музика мехонад. Ҳамаш 100% кор кардааст. Хубиш дар чие ки ягон басен, масалан ягон ҷо обозӣ мерем, метавонед ки дуруни обда, таги обда сурат гирен ё ки болои обда сурат гирен. Мақсад ки ҳеҷ намешава обда ва нархҳои телефон чӣ хеле гуфтем вобаста ай памяташ қимати арзон мешава ва памяти 128гаш ай 23000 рубл сар мешава ва памяти 128гаш боша ай 26000 рубл сар мешава. Ин нархҳо можд арзон шаванд, бо можд қимат шаванд. Ман чӣ гуфта наметавонам. Рақамҳо дар болои экран барои заказ кардани телефонҳо. Доставка дар дарини Москва ҳама метро, доставка ҳама областои Россия ва доставка ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ҳаст. Метавонед шуморам заказ кунед.